дар шаҳри Конибодоми вилояти Суғд бо ибтикори Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби муассисаи давлатии ташаккул ва рушди соҳибкории Тоҷикистон таҳти унвони таърихи муваффақияти соҳибкорони тоҷик форуми соҳибкории G5 баргузор карда шуд. Форуми мазкур бори ҳаштум аст ки дар Тоҷикистон доир карда мешавад ва имкониятҳои навро дар самти соҳибкорӣ пешниҳод менамояд. Дар кори он намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Конибодом, доираи васеи соҳибкорони ватанӣ, сармоягузорон, шарикони рушд ва бахши хусусӣ ширкат варзида бобати минбаъд бештар равнақ бахшидани рушди соҳибкорӣ ва ба ин васила баландбардоштани сатҳи некуаҳволии сокинони кишвар табодулии афкор намуданд. дар шаҳри Конибодом бо форуми таълимии соҳибкории G5 якум маротиба иштирок дорем. мана худи ҳозир форум баргузор шуда истааст. фикр мекунам ки дар сатҳи зарурӣ, дар сатҳи баланд, асосан сатҳи баланд ман гуфта дар назар онро дорам ки 500 ҷавонро ман дидам ки ба қавли русо гаряш шеглаза хоҳиши соҳибкорӣ пайдо карданд ё доштанд ё майлашон бедор шуд ва мақсади бизнес инкубатори давлатӣ ҳам ҳамин аст ки байни мардум, байни ҷавонон малакаи соҳибкорӣ, дониши соҳибкорӣ, масъалаи молиягӣ, ҳуқуқӣ, маркетинг ва дигарро паҳн кунад ва омӯзонад ва мақсади ниҳоӣ албатта рушди соҳибкорӣ ва баландбардоштани савияи дониш мебошад. таъкид гардид ки ҳадаф аз баргузор намудани чорабинии мазкур ин баландбардоштани нерӯ ва ҳавасманд намудани ҷавонон ба фаъолияти соҳибкориву сармоягузорӣ, тақвияти афкор ва васеъ намудани маълумотнокии иштирокчиён, рушди соҳибкорӣ байни ҷавонон, татбиқи лоиҳаҳои инноватсионӣ, таъмини муколамаи муфид байни соҳибкорон ва мақомоти давлатӣ мебошад. ташкилот аз соли 2014 боз муддаи 10 сол боз фаъолият мекунад дар ҷумҳурии Тоҷикистон. аз рӯи 23 намуди суғуртаи ихтиёрӣ фаъолият намуда истодааст. ташкилотҳои суғуртавӣ дар бозори суғурта аз тарафи Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун идораи назоратӣ ба роҳ монда шудааст. дар тӯли 10 соли фаъолият ташкилот аз рӯи ба даст овардани мукофотҳои суғуртавӣ, пардохтҳо ва ҷубронҳои суғуртавӣ дар ҷойҳои муайяне ки дар 5 байни ташкилотҳои суғуртии пеш қарор дорад. имрӯз мо дар G5, яъне ки G5 ин дар бораи таърихи муваффақиятҳои соҳибкорони тоҷик дар соҳаи рушди тиҷорати худ маълумот пешкаш менамоянд. он мушкилие ки онҳо дар рушди тиҷорати худ истифода карданд, он мушкилие пеш сар карданд, мо аз онро такрор накарда ва баръакс аз он ибрат гирифта тиҷорати худро боз ҳам рушд намоем. ба ин хотир сабаби асосии ташкили мо дар ҳамин G5 ҳамин аст. дар форум соҳибкорони муваффақи ватанӣ вобаста ба мавзӯъҳои мубрами фаъолияти соҳибкорӣ ва инчунин таҷрибаву муваффақиятҳои худ табодули афкор намуданд. баромадкунандагон зикр намуданд ки ҳамасола аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурӣ барои рушди босуботи соҳаҳои иқтисодӣ аз ҷумла соҳаи соҳибкорӣ тадбирҳои амалӣ андешида шуда барои соҳибкорон имтиёзҳои гуногун роҳандозӣ мегарданд. бояд гуфт ки пешвои муаззами миллат пайваста дар ҳама баромадҳову суханрониҳои хеш ҷиҳати дастгирии соҳибкорӣ, махсусан соҳибкории хурду миёна ва амалигардонии стартапҳо дар кишвар таъкидҳо менамоянд. дастёбӣ ба қарзҳои имтиёзнок аз ҷониби бонкҳои давлатӣ аз ҷумлаи дастгириҳои соҳибкорони маҳаллӣ ба ҳисоб меравад ки он сол ба сол рӯ ба афзоиш дорад. дар доираи дастгирии соҳибкорӣ аз ҷониби ҳукумати мамлакат ба хотири рушди соҳа барои соҳибкорон имтиёзҳои гуногун роҳандозӣ мешаванд. соддагардонӣ ба расмиятдарории андозиву гумрукӣ аз ҷумлаи ин имтиёзҳо мебошад ки ба пешрафти фаъолияти соҳибкорӣ мусоидат мекунад. маҳз ва ин дигар дастгириҳои пайвастаи роҳбарияти олии сиёсии кишвар аст ки имрӯз саҳми назарраси соҳибкорони бо нангу номуси кишварро дар пешбурди соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёти мамлакат мушоҳида мекунем. дар ин ҷо мардум аз пешрафти 5 соҳибкори ватанӣ ё 6 соҳибкори ватанӣ гӯш мекунанд ва таҷрибае ки онҳо дар тӯли ҳаёт гирифтаанд аз ҳамин бархурдор мешаванд. мо дар ин ҷо яке аз баромадкунандагон худам мебошам. дар бораи 20 соли соҳибкории худ гап мезанам ва дар бораи таҷрибаи худ ки дар ноҳияи майда, яъне ки дар шаҳрҳои калон не, дар ноҳияи майдаам соҳибкорӣ кардан мумкин ва инро кардан дар кор дар ҳамин форум гуфтугузор мекунам ва
таҷрибаи худро мехоҳам ба ояндаи фарзандони худ ва ояндаи онҳое ки дар ин ҷо мехоҳанд самти соҳибкориро ба роҳ монанд, таҷрибаи худро диҳам. дар раванди кори форум миёни соҳибкорони муваффақ ва аҳли толор мубодилаи афкор сурат гирифт. Форуми мазкур метавонад дар рушди малакаҳои соҳибкории ҷавонон, таҳқиқи масъалаҳои иқтисоди рақамӣ, инчунин таҳкими муколама ва ҳамкориҳои минбаъда миёни мақомотҳои давлатӣ ва бахши хусусӣ мусоидат намояд. Собир Аюбӣ, шаҳри Конибодом, Ахбор.